ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамҷорони азиз, умедворам ки тансиҳату хонобод бошед. ҳамватанони азиз, мана ҷои мо хунук шуд, зимистон шуд. имрӯз рӯзи 2 ноябр барф зада истодааст. мо касоне ки дар ҷойҳои гармӣ ҳастед, умедворам бо комментарҳои гарматон дили моро хурсанд ва нарм хоҳед кард. бародари азиз, мисли ҳар вақта дар хизмати шумо ҳастем, дар фикри шумо ҳастем. чхеле ки устод мегӯяд, дил ба даст ор ки ҳаҷи акбар аст, аз ҳазорон каъба як дил беҳтар аст. дилозорӣ макун дар зиндагонӣ, ғарибону ятимонро назар кун. назари худо дар пастӣ, ҳаракат кун дилеро нашкастӣ. бародари азиз, биёед як дили як бародарро дарёвем. як бародари мо шумо, бародари узбек самарқандӣ, бародари Самарқанд дастсвяз буред, бародари тоҷики Самарқанд мо бисёр тамошо мекунанд, мухлиси мо ҳастанд ва ҳамеша занг мезананд, мо дастгирӣ мекунанд. раҳмат барои дастгириятон. бародари азиз, падилиса кунед, бародари мо документашона дар тарафи Викулова гум кардагӣ магазин ба магазини Верни ба документашон ҳаст. мана ном ва насабшон дар зид навор мебурад, суратшон мебурад. бародари азиз, ҳатман падилиса кунед, ҳамин бародар хурсанд шаванд, дилашон хурсанд шавад, худохоҳ савобаш ба мо шумо мерасад. бародари азиз, мисли ҳар вақта канали фикри шумо дар хизмати шумо ҳастем. дар шаҳри Екатеринбург кор дорем, хлебзавод смена 3000 касое ки документ доранд, бародаро хоҳароям қабул мекунем. заводи сухарикӣ дорем, аз 70000 то 100000 кори официална, бародари азиз, официална дохил мекунанд касое ки документ доранд. бародари азиз, авиакасси канали фикри шумо дар хизмати шумо ҳастем. аз номи канали фикри шумо гап занед, ҳатман барои шумо тахфиф скидка карда мешавад. камтар билетҳо арзон шудан назар ба рӯзҳои гузашта. дар хизмати шумо ҳастем бародари азиз. худатон эҳтиёт кунед, дуогӯи ватан модар бошем, дар хизмати якдигар бошем, дар фикри якдигар бошем, дар фикри ободии ватан, дар фикри ободии як ҳамватан бошем. худо хоҳад обод мешавем. худатон эҳтиёт кунед. боқи дар амони алло бошед. бародари азиз, телеграми мо аз навор комментарий ба закрепит карда мешавад. унҷо хабарҳое ки ҳар рӯз хабар мебурад, ягон хабарҳои навигарӣ мешавад, ягон хабарҳои срочно мешавад, унҷо мо чӣ мекунем, ворид мекунем. ҳатман подписатсия кунед, дастгирӣ кунед. бародари азиз, дастгирии шумо пешравии мо. ҳар яки мо агар дар фикри якдигар бошем, дар фикри ободии ватан бошем, ободии якдигар бошем, обод мешем. бахилӣ ҳечи пеш намерем. бахила гӯраш танг мебиёд. бародари азиз, фақат пешравӣ як ҳамватана, ҳамсоя дида хурсанд шавем, пешравӣ бародари дида хурсанд шавем, дуогӯи якдигар бошем. худохоҳ обод мешавем. дунёи дурӯза кина гирифтан дар кор не. боқи дар амони алло. сухана бисёр кардем. салому алайкум.